Як лаҳза махӯр ҳасрати онро, ки надорӣ, як лаҳза махӯр ҳасрати онро, ки надорӣ. Розӣ ба ҳамин чанд қадам моли худат бош. Ҳарчи дорем, парвояш надорем, қадраш намекунем, аммо ҳарчи ки аст, ҳасраташро мехӯрем. Агар ки дар ягон вазифа бошем, боз боло, боло, боло будагиша шукр намекунем ё ки ҳарчи ки дорем, ҳамин гуна аст. Як нафар масҷид мерафт, ҳар рӯз аз Худо мепурсид, ки Худоё, бар ман велосипед биде, дучарха, Худоё, бар ман велосипед, дучарха биде. Рӯзе ба масҷид меояд, мебинад, ки як нафар бепой бо дастон ғеҷон ғеҷон омада истодааст. Баъд мегӯяд, чи Худоё, ба ман дучарха, велосипед лозим нест, пойҳоямро нигоҳ дор. Имрӯз Опел дорем, пага мегӯем, ки Мерседес бояд гирифт. Мерседес ки гирифтем, пага бояд Джип гирифт. Ҳамин гуна дигар боло ба боло меравем. Худро эҳтиёт кунед, будагиро шукр кунед.